салом ва боз бори дигар салом ба кулли тамошобинони барномаи Wow Show. дӯстони азиз, нашри саволу ҷавобҳои мантиқиро мо дар барномаи Wow Show боз бари шумо пешкаш мекунем. Агар шумо омода бошед, пеш аз ҳама як стакан ягон нӯшокӣ ташнашикан ё қаҳваро дам намуда зери экран наздик кунед ва агар шумо омода бошед, мо бахши саволу ҷавобро бо шумо оғоз мекунем. 1, 2, 3 рафтем. тамошобинони азиз, Wow Show идома дорад. Ду нафарро пайдо кардаем. номи шумо чи аст ва дар куҷо таҳсил мекунед? номи ман Акимов Дилшод, ТГУ таҳсил мекунам. хеле хуб. номи шумо? Оиф Абдурахмон. Рано. Салому алейкум. Ман Абубакр, донишҷӯи ай чебуд? Азигрем. Дига ҳичи не. Донишҷӯи кӯҳи метеорологии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам, бахши 1. Оиша, студентка. Колледжи тиббӣ. коллеҷи тиббӣ. номи шумо? Пуршода. Колледжи тиббӣ. хуб, якум савол ба Дилшод. номи падари Александр Сергеевич Пушкин чи аст? номи падари Пушкин Сергей мебошад. варианти худро тағйир медед, шояд Александр аст? Не, Сергей. Сергей. ҷавоби шумо дуруст. номи падари Александр Сергеевич Пушкин чи буд? Намедонам. хуб, фикр мекунед. номи падари Александр Сергеевич Пушкин чи буд? Сергеевич. Сергеев. яъне варианти охирини шумо номи падараш Сергей ёки Александр? Сергей. ҷавоби Абубакр дуруст аст. хуб, савол ба шумо. кадом калима дар луғат хато ё ин ки нодуруст навишта мешавад? Кадом адига такрор кунед. кадом калима хато ё ин ки нодуруст навишта мешавад? Агар ки хато бошад, аммо нодуруст навишта мешавад. не, кадом калима дар луғат хато навишта мешавад? хуб, ба фикри шумо? Ба фикри ман кадом калима хато навишта мешавад? Хато? хато, дуруст. мегуфтед ки кадом калима хато навишта мешавад? Кадом калима? Калима ки хато хонда мешавад, хато навишта мешавад. хуб, ман саволро бори дигар такрор мекунам. кадом калима дар луғат хато навишта мешавад? Калимаи хато? калимаи хато. ҷавоби шумо дуруст. хеле хуб. хуб, саволи навбатӣ. кадом калима дар луғат хато навишта мешавад? Кадом калима дар луғат? хуб, саволро такрор мекунам. кадом калима дар луғат хато навишта мешавад? Луғат. Намедонам. хуб, ман мегӯям калимаи худи хато. калимаи хато навишта мешавад. хеле хуб. кадом калима дар луғат хато навишта мешавад? хуб, мегуфтед ки кадом калима дар луғат хато ё ин ки нодуруст навишта мешавад? Хато. калимаи хато. дуруст ҷавоб додан. мегуфтед ки Мирсаид бо Али Ҳамадонӣ чӣ хеле ошно буд? Мирсаид бо Али гуфтед? бо Али Ҳамадонӣ. хуб, чӣ хел онҳо дӯстӣ пайдо карда буданд? Мирсаид Али Амадони як номи одам аст. яъне як нафар. ҷавобатон дуруст. Мирсаид бо Али Ҳамадонӣ чӣ гуна ошно буд? чӣ гуна дӯст буданд? Мирсаид Али Ҳамадонӣ худашон як нафар инсон ҳастанд. яъне як нафар. дуруст. бо боварии комил ҷавоб дода истоданд. Мирсаид бо Али Ҳамадонӣ дар Ҳирот кай вохӯрда буд? Аз такрор кунед. ҳамин Мирсаид бо Али Ҳамадонӣ дар Ҳирот кай вохӯрда буданд? оё вохӯрда буданд? Намедонам. Ничего не понимаю. хуб, кӯмак мекунам. онҳо вонахӯрдаанд. онҳо як нафар мебошанд. яъне ҳамаи ин як нафар ва варианти дуюм онҳо вонахӯрда буданд. кадомаш? Якта. яъне Мирсаид Али Ҳамадонӣ ин нависанда аст, шоир аст. дуруст. мегуфтед ки яке аз шоирони бузург Мирсаид бо Али Ҳамадонӣ чӣ гуна ошно буд? Наздик, ошнои наздик. ошнои наздик буданд.
ба фикри шумо Мирсаид бо Али Ҳамадонӣ чӣ гуна ошно буд? Онҳо тез во мехӯрданд? ҳар душ як одам. А что, так можно было, что ли? Мегуфтед ки аз Хуҷанд девачшиш дуртар аст ё Ғончӣ? Я Ғончӣ девашти худаш як аст. Яъне Ғончӣ як деваштич. Номи кӯнаш Ғончӣ. Хеле хуб, ҷавобатон дуруст. Мегуфтед ки аз Хуҷанд деваштич дуртар аст ё Ғончӣ? Деваштич Ғончӣ як душ як та. Яъне ҳар душ як минтақа. Номи аввалаш яъне ки номи ҳозираш деваштич. Хеле хуб. ин рақамро ман ба шумо медиҳам, лекин намекушоед. Хуб, анакнун мо фоксро оғоз мекунем. Хуб, як фокси бениҳоят ҷолиб аст. Мо бо ин фокс ба наздикӣ ба якта ҷо баромад мекунем. Шумо ҳозир ман савол медиҳам, зодрӯзатонро солаш не, рӯз, моҳи таваллуда мегӯед. Якум аз шумо оғоз мекунем. Якуми июн. Яъне хуб, якуми июн гуфтед ҳамин тавр? Як дақиқа. Якуми июн. Як лаҳза интизор мешавем, мана бибинед. Якуми июн 06 ҳамин тавр? Хуб, аз они шумо? 23 июл. Хуб, 23 07. Хуб, аз они дӯстатон? Фарқ надорад. 15 январ. 15 январ. Хуб, 15 01. Аз они ягон аъзои оилатон? 16 Хуб, 16 03. Аз они оилаи шумо? 03 11. Яъне 03 намешавад, 1 11. 111. Хуб, 4 рақами дӯст доштам. 4 рақамо бошад. 72 72 07. 07. Аз они шумо? 41 97. 41 97. ҷавобашро дидед? Бале. Кушоед? Дуруст. Инро гиред. Боз накунед. Ин ба шумо местад. Ман дар шоҳидии худатон, яъне нишон медиҳам. Хуб, мегуфтед ки рӯз моҳи таваллуди шумо? 15/03/2002. Хуб, 15 бубинед, 15/03. Хуб, аз ани ягон дугонатон, не фақат рӯз ва моҳ. Ани ягон дугонаи наздик. 105. Хуб, 21/05. Боз ани ягон аъзои оилат? 17/12. Хуб, бубинед 17/12. Хуб, боз ани ягон нафари дигар? 15/10. Хуб, 15/10. Хуб, 4 рақами дӯст доштат? 4 рақама бошад. 4 рақама бошад. 1555. 1555. Боз 3 рақам? 387. 387. ҷавобашро бинед? 10351. анакнун варақро боз кунед. 10300. шумо қоил шудед? Ман ба шумо як фокси ҷолибро омода мекунам ва шумо ана ҳамин қоғозро дар охир мекушоед. Хуб, бигӯед ки шумо амин дар кадом рӯз ва моҳ таваллуд шудед? 8 августи. Хуб, 8 августи. Август ин 08 мешада. 8 августи яъне 808. 808. хуб, ҷамъ мекунем. Ягон дӯстатона зодрӯзаша медонед? Рӯз ва моҳи таваллуд чанд? 605 ҳамин тавр? Хеле хуб. Мегуфтед ки ягон аъзои оилатон зодрӯзаш ҳамин бо рӯз моҳи таваллуд?
Якум сентябр. یعنی 1 سپتامبر 09 ها 09 خب ягон عددی 4 رقم گوید یعنی از 4 رقم عبارت باشد مثلا 5321 1234 خب باز ягон амин 4 рақама гӯед 2022 хуб анакнун ҷавобашро мебинед бубинед анакнун ин варақро боз кунед чанд будааст 10371 шумо яъне дар ҳайрат мондед медонед барои чи ин рақамҳо ин тавр шуданд барое ки шумо дили соф доред ва аз сахти дил гуфтед ва ин рақамҳо баромаданд хуб ман ба шумо як варақ метиҳам боз намекунед баъд дар охир мо мебинем тамошобинони азиз навбати фокс расид инҷо шумо ин варақро намекушоед ва ман ба шумо ҳозир як фокси ҷолиб нишон медиҳам хуб шумо айни ҳол ба ман бигӯед ки рӯз ва моҳи таваллудатон 20 сентябр яъне 26:09 мешавад амин тавр аз они шумо 23:06 аз они ягон дӯстатон ё дугонатон 28 май яъне 28:05 4 рақами дӯстдоштатон яъне 4 рақама бошад 2003 хеле хуб ва 4 рақами дӯстдоштаи шумо 0007 хуб ҷавобашро бинед варақро боз кунед чанд бор омад 81 шумо қоил шуде хуб дар охир чӣ гуфтанӣ доред мегуфтед ки аблаҳо зих накунад моя ташаккур барои иштирокатон амина гӯед барномаи беҳтарин аст мо ҷавонон хурсанд аз он ҳастем ки мана шумо барномаи шумо короту муваффақият саломату сарбаланд бошед раҳмат фикру ақидаи худро оиди ҳамин барнома мегуфтед барнома вавшоу ном дорад ба шумо писанд аст бале хеле писанд аст ва чӣ пешниҳод доред додани донишҷӯён яъне ки ҳама вай нақс аст хуб ташаккури зиёд раъно саломату сарбаланд бошед аз иштирокатон мо шод ҳастем саломат бошед хуб барои иштирокатон мо миннатдор мекунем саломату сарбаланд бошед оиди барнома чӣ гуфтанӣ доред Интересная барнома. ташаккур барои иштирокатон миннатдорам тамошобинони азиз ин буд барномаи шоу барномаи вав шоу бахши савол-ҷавобҳо ки айни ҳол мо дар кӯча баҳри шумо якчанд саволҳоро ҷамъ овардем ва пешниҳод кардем умедворам ки ба шумо писанд омад ва чуноне ки шумо аллакай шоҳид шудед духтарон хеле фаъол буданд ва дар барномаи имрӯзаи мо духтарон хело ба саволҳои мо ҷолиб ҷавоб доданд ва ҷавобҳои дуруст доданд агар видео ба шумо писанд омада бошад ҳатман дар зернашри видео фикри ақидаҳои худро гузоред агар ба канали мо обуна нашуда бошед ҳоло худи ҳозир обуна шавед ва комментҳову лайкҳои худро дариқ надоред то ин дам бо шумо будам ман Карим Юлдошев то барномаҳои оянда хайр шоду пирӯз бимонед